идома. ман аз ин нигарон будам ки ӯ саранҷом кор дорам мегӯяд ва аз ёфтани шумораи даркорӣ мунсариф мешавад. ҷавони маъмур ҳамин тавр мушкили 10-12 нафарро ҳал кард то навбат ба мо расид. ӯ ба дархости Саидалӣ гӯш доду дарҳол гуфт ки ин кори осон нест, 1 ҳафта вақт мегирад. акай Саидалӣ, бо худ санаде доред? Паспортам дар мошин аст. илтимос, паспортро биёред. ман аз ғарами формҳои пештоқи равзана якеро бардоштаму дар дохилаш 200 евро гузоштам ва ба маъмур додам. ин рақам бораи мо бисёр зарур аст. хоҳиш мекунам кӯмак кунед. ӯ варақро боз карду мисли наврасе ки бори аввал акси зани урёнро мебинад, сурх шуд ва варақро бо аҷала пӯшонд. таблограммаи кадом сол, кадом моҳҳо дар кор? соли 2009. моҳашро бародарам медонад. Саидалӣ шиносномаро оварду ба маъмур гуфт ки аз моҳи сентябр то январро бубинанд. шумо бо он рақами даркорӣ бисёр занг мезадед? Не, мумкин 4 ё 5 дафъа, на бештар аз ин. ман як пешниҳод дорам. аз ин моҳҳо танҳо рақамҳоеро мегирам ки шумо то 10 маротиба бо онҳо дар тамос шудед. агар ҳамашро бихоҳед, бисёр тӯлонӣ мешавад. пешниҳоди оқилона. хушҳол шуд акаи Саидалӣ ки аз тамос бо садҳо шумора нигарон буд. баъд аз 1 соат биёед, коғазҳоро омода мекунам, гуфт маъмур ва муштарии баъдиро даъват кард. ба ин нокора чӣ қадар ришва додӣ ки зуд қобил шуд? 200 евро, гуфтам бо лабханд ки аз натиҷаи кори худ розӣ будам. зиёд додай бача, ту ин порахӯрҳои моро бо евро одат накунон ки дигар 100 сомонаи моро ба назар намегиранд. хуб, чӣ кор кунем? субҳона хӯрдаӣ? танҳо қаҳва нӯшидам. дар ҳамин наздикиҳо як қаҳвахонаи хуб аст. субҳонаи хушмазза дорад. мехоҳӣ он ҷо биравем? ҳар чӣ шумо бигӯед. маъмури ширкати мобилӣ варақеро бо 20 шумораи телефон ба мо дод. мехостам дафъатан ҷое бинишинем ва як бо ин шумораҳо дар тамос шавем, аммо Саидалӣ гуфт ки бояд ба дуконҳояш баргардад. 2 рӯз боз ман меҳмони ту будам. ин бегоҳ ман туро меҳмондорӣ мекунам. омода шав, соати 6 дар назди меҳмонхона интизорат мешавам. ҳарчанд тарабхонаву меҳмондорӣ дар дилам намеғунҷид, аммо ночор даъваташро пазируфтам. Саидалӣ ба ин муносибат либосҳои шики бренд пӯшида буд. ӯро қариб нашинохтам. бо лабханд ба пироҳанаш ки моли Лой Юсвишн буд ишора кард. инро пӯшидам ки хабари шалвори кашоли маро то Финланд набарӣ. бисёр зебид аст. бо ин либос шумо хеле ҷавон менамоед. тарабхона бо мусиқии зинда, шеваи чидани мизҳо ва ҳатто навҳае ки пешхизмати хушлибоз ғизоро ба муштарӣ мерасонд, шику замонавӣ, аммо пурсаросадо буд. овозхоне дар пасманзари ҳаюҳӯй ва сарбасар задани соғарҳои шароб бо сӯзу гудоз аз ишқ месуруд. 2 нафар дар ҳавои ин мусиқии орому ғамангез ки ҳеҷ барои рақс муносиб набуд, бо шавқ дасту по мезаданд. Саидалӣ мизро дар гӯшаи дуртар аз садои мусиқӣ ва хандаву шӯхии як гурӯҳи бузург ки марракаеро ҷашн мегирифтанд ва ҳар лаҳза аз ҷой баланд шуда каф мезаданд, интихоб кард. нигоҳашро аз ман ки шавқмандии хабари шумораи телефон будам мегурезонд. нороҳат шудам, аммо ба хотири заҳматҳои Саидалӣ ки 2 рӯз боз бо ман саргардон аст, сай кардам эҳсосотамро нишон надиҳам. магар мешавад нохудогоҳ абрӯ ба ҳам кашидам. азимро ёфтам. Саидалӣ инро гуфту мисли одаме ки мехоҳад моҷаро боз ҳам ҳаяҷонбарангез шавад, ҳарфашро идома надод ва бо нуги ангушт пешхизматро ба наздаш хонд. хоҳарякаш, меҳмони хориҷӣ дорам. ҳамин мизро бо ғизоҳои пеши пеш пур кун, гуфту ба тарафи ман чашмак зад. духтари пешхизмат ки яқаи амиқаш пеши бари чун шир сафедашро намоиш медод, бо ноз лабханд зад. «Я вас поняла. Всё будет сделано в лучшем виде». акай Саидалӣ, мурдам аз кунҷковӣ. бигӯед билохира чӣ шуд? биё то омода шудани миз ба айвон бароем. кайф мекунӣ. ин хел манзараҳоро дар Финланд дар хобат ҳам намебинӣ. айвони барҳаво дар боми бинои 12 ошона қарор дошт ва тасвири шаҳрро дар пасманзари ғуруби офтоб шигифтангез мекард. дидӣ манзараро? воқеан маҳшар аст. мо дар курсиҳои роҳати айвон нишастем. аз шафақи зарҳалӣ чашм бардоштан душвор буд. акаи Саидалӣ, метавонам сигор бикашам?
саидалӣ гардани бо илтиҷо каҷ шудаи маро диду бо садои баланд хандид. ту барои тоҷик будан бисёр хиҷолатӣ ҳастӣ. бикаш, ман ба он андозае ки ту фикр мекунӣ муҳофизакор нестам. акаҷон, азим чӣ гуфт? аз ту чизе нагуфтам, ҳатто нагуфтам хонаро фурӯхтам. гуфтам милиса чанд бор омода пурсид ки дар ин хона 3 хоҳар буд, куҷо шуданд. ҳис кардам ки тарсид. гуфтам габи телефонӣ нест, ҷои корам биё, суҳбат мекунем. ваъда кард ки пагоҳ саҳар меояд. ман ҳам бо шумо биёям? туро набинад беҳтар аст. одреси хоҳаронатро мехоҳӣ? ман худам инро бароят анҷом медиҳам. аз ӯ ташаккур кардам, аммо як ҳиссе ба ман мегуфт ки аз ин ба мулоқот намеояд. ҳамин тавр ҳам шуд. саидалӣ нимаи рӯз занг заду гуфт ки азим наомад. гузашта аз ин телефонашро хомӯш кардааст ва ба зангҳо ҷавоб намедиҳад. аз дасти ман дигар коре бар намеояд. ташаккур акаи Саидалӣ. агар кӯмаки шумо набуд то ин ҷо ҳам намерасидам. ба ман бародарӣ кардед. сипосгузорам. ҳоло чӣ кор мекунӣ? ба ширкати мобилӣ меравам. маъмур гуфта буд ки суроғаи муштариро аз рӯи шумораи телефон пайдо мекунад. худо мададгор додар. коре дошти, хиҷолат накаш. ба ман бигӯ. худоро шукр ки корам дар ширкати мобилӣ зуд анҷом шуд. навбат тӯлонӣ буд, аммо маъмури дирӯза маро диду мисли одами худӣ бо ишораи сар биё гуфт. варақро бо шумораи телефон ба ӯ додам. суроғаи азим баъди 1 дақиқа дар ҷайбам буд. ин бор ба маъмур пул надодам. мехостам, аммо аз ҷамъияти бузург ки пушти сарам буд истиҳола кардам. вақте аз дафтари ширкати мобилӣ берун меомадам, соат 4 баъд аз зуҳр буд ва офтоб шаҳрро дар тобаи доғ месӯзонд. чунин гарморо дар умрам надида будам. дамосанҷи гӯшаи фурӯши маводи сӯхт 43 дараҷаро нишон медод, аммо гармо 50 дараҷа эҳсос мешуд. то расидам ба истгоҳи таксӣ ки 2 қадам роҳ буд, пироҳанам арақ карду дар танам часпид ва ман эҳсоси нороҳатӣ мекардам. такси зиёд буд, аммо муштариҳо нахуст мепурсиданд ки мошин кондитсионер дорад. дар ин гармои ғайриқобили таҳаммул тоби интихоб надоштам ва ба аввалин таксие ки дар наздам мутаваққиф шуд нишастам. ҳавои дохили таксӣ сарду форам буд. адресро ба ронанда додам ва пурсидам ки ин хона дар кадом минтақаи шаҳр аст. ронанда варақро боз карду мошинро баъди 100 метр нигоҳ дошт. ин адреси кӯчаи шаҳр нест. коди поштаро бинед. душанбе ин хел код надорад. ӯ ба куҷое дар тамос шуду коди постро дикта кард. телефон дар баландгӯ буд ва шунидам ки нафари он тарафи хати телефон мегуфт ки ин коди пости ноҳияи Кофарниҳон аст. мебахшед додар, зонаи мо дохили шаҳр аст. Кофарниҳон рафта наметонам. таксиҳои Кофарниҳон пеши фурӯшгоҳи Садбарг меистанд. агар хоҳӣ то ҳамуҷара мебарам. чораи дигар надоштам. розӣ шудам. аз сӯи дигар ҳеҷ намехостам аз ҳавои форами дохили мошин ҷудо шавам. ронанда маро дар назди таксиҳои Кофарниҳон пиёда кард ва сарашро аз панҷара берун оварда ба якчанд ронанда ки роҳи наҷот аз гармиро дар сояи дарахта ёфтанд муроҷиат кард. ҳамин одам Кофарниҳон рафтанӣ аст. ягон мошини бекор ҳаст? ронандаҳо коҳилона ба тарафи ӯ чарх заданд, аммо ангор касе озими он минтақа набуд. мошинҳои Кофарниҳон саҳар қатъӣ меоянд. соатҳои 7-8 биё меёвишон. гуфт кадоме аз онҳо. ҷипи Саидалӣ дар ҷои ҳамешагӣ меистод, аммо нахостам ӯро дубора саргардон кунам. ба худ гуфтам, агар имрӯз мошин пайдо накардам, фардо саҳар ба роҳ мебароям. дар ҳавои тавсон истоданам бефоида буд. хостам ба меҳмонхона баргардам, аммо ҳамон ронандае ки мегуфт саҳар биё маро садо кард. э бача, унамо амакӣ, ай Кофарниҳонай, пурсиш яке мерава, гуфт ва ба тарафи як жигулии қадимӣ ишора кард ки зоҳиран ҳамсоли соҳибаш буд. мӯйсафеди лоғараке роҳпӯлии 4 мусофир, як зани ҷавон, як пиразани қоматхамида ва як наврасу як марди миёнсолро чанд бор шумурд, аммо ҳисобаш ҳеҷ рост намеомад. зани ҷавон дар бағал кӯдаки ширмак дошт ки бо гардани борик ва сари аз танаш бузургтар шабеҳи маризони модарзод буд. дар сари шонаи модараш чирос мезаду мисли мор печтоб мехӯрд. коҳилии мӯйсафед марди миёнсолро асабонӣ кард ки пулҳоро аз кафи мӯйсафед берун кашиду дона дона ҳисоб кард. 30, 60, 90, 220. бо чӣ мехоҳӣ мӯйсафед? гуфт ӯ ва искиносҳоро бо ғазаб ба ронанда баргардонд.
ана ку дуруст шуд, хандид Мӯйсафед ва ягона дандонашро ки мисли мехи зангзада ҷохҳояшро аз фурӯ рафтан нигоҳ медошт намоиш дод. инсофу имон дигар на дар пир мондааст, на дар ҷавон, ғурғур кард марди миёнсол ва дасти кампири қоматхамидаро гирифту оҳиста ба сӯи таксиҳои шаҳрӣ рафт. амак кофарниҳон меравед? пурсидам аз Мӯйсафед, ки билохира танҳо монд. 3-4 нафар ҷамъ шавад, баъд меравам. 1 нафар пули бензина намебарорад. ман пули 4 нафарро медиҳам. ӯ бо шубҳа ба ман нигоҳ кард, аз сар то поямро омӯхт ва айнаки хамидаашро, ки як гӯшмонаш бо сим иваз шуда буд, боло бардошт. ин хел бошад, бишин. ӯ ҳатто напурсид ки ба кадом қисмати кофарниҳон меравам. 4 панҷараро боз карду газро чунон фишор дод, ки наздик буд сарам ба шишаи пеши мошин бархӯрад. бо чонаи баланд рӯи фармон хам зада аз ҷода чашм намебардошт, аммо ба ягон ҳарфу аломати роҳ эътиборам намедод. ҳар бор ки дандаро иваз мекард, мошин такон мехӯрд ва рӯдаҳои холии ман дар пуштам мечаспиданд. ҳаво имсол беҳад гарм омад. радио саҳар мегуфт, ки ин хел гармӣ дар 100 соли гузашта нашуда буд. як ҳафтаи дигар ҳамин хел гарм шава, ҳама долу дарахт месӯзад. ман аслан ба ҳарфаш гӯш намедодам. ду чашмам ба ҷода буду поям дар тормози хаёлӣ. дилам ба ҳоли он 4 мусофир, махсусан кӯдаку пиразан, сӯхт, ки ин ҳама гармо ва даккаҳои мошинро чӣ тавр таҳаммул карданд. чанд сол боз ронандагӣ мекунед? гуфт ӯ бо ҳасрат, тамоми умрам дар паси рӯли мошини зил гузашт. Мӯйсафед инро он қадар бо ифтихор гуфт, ки ингор умре сарнишини ҳавопаймо буд. зил воқеан мошин буд. инҳо чӣ? инҳо як бозича ҳастанд. ӯ ҳар ду дасташро аз чамбари мошин бардошта суҳбат мекард. аз зеҳнам гузашт, ки агар боз ҳам аз ӯ суол кунам, мумкин аст то кофарниҳон нарасем. мисли бача пурэнерживу беқарор буд пирамард. эҳтимол дар масири душанбе кофарниҳон бисёр раво дорад, ки афсари полис бо ханда ба ӯ салют дод ва баъзе мошинҳо ӯро дида зуд аз сари роҳаш канор мерафтанд. алорағми нигарониҳоям ӯ маро солиму беосеб ба маркази ноҳия расонд. танҳо забонам аз хушкӣ дар комам ва пироҳани арақолудам аз намӣ дар танам мечаспид. пирамард маро дар назди истгоҳи таксиҳо пиёда кард. қарорамон ин набуд. бояд маро ба ҳамон суроғае ки гуфтам мебурдед. бачам, ман роҳҳои шаҳрро хуб намедонам. боз раҳгум назанем, ки овора шавӣ. ӯ аз мошин пиёда шуду ба назди яке аз таксиҳо рафт ва баъди лаҳзае ҳамроҳи як ҷавони қоматбаланди сабзина баргашт. ин бача писари ман аст. ҳар ҷое хостӣ мебарад ва агар хостӣ ба душанбе ҳам мебарад. адресро ба писари пирамард додам. роҳҳоро хуб балад будааст. баъди 15 дақиқа ба кӯчае ворид шуд, ки дар он хонаҳои замонавии ҷадид дар ҳамсоягии кулбаҳои гилӣ қад кашидаанд. ӯ мошинро дар назди хонаи қадимие нигоҳ дошт, ки ҷӯйбори тирае бо арзи 1 метр аз бағалаш убур мекард. тӯдаи кӯдакон мисли моҳӣ дар он оби гилолуд шино мекарданд ва аз гармо наҷот меёфтанд. адреси гуфтагиатон ҳамин аст. ман истам ё биравам? мошинро дар сояи дарахтҳо монед. ман ин ҷо зиёд намемонам. ба душанбе бармегардам. дари ворудӣ боз буд ва зане дар як гӯшаи ҳавлӣ бо кафгири филезӣ дег мекофт ва бӯи хушмаззаи пиёзи бирёнро ба атроф паҳн мекард. аз дохили хонаи қадимӣ овози гирияи тифли навзод ва аллаи пиронае ба гӯш мерасид. ангушт ба дар задан кори беҳуда буд. пой ба дохил гузоштам ва бо овози баланд «соҳибхона!» садо кардам. бечора зан шояд зеҳнаш банди андешае буд, ки аз ин садои ногаҳонӣ як қад парид. одами бегонаро дар дами дар диду чоки гиребонаш дар даст 2-3 қадам пеш гузошт. зани бисёр ҷавон ва зебо буд. «салом хоҳар, ба азим кор доштам. дар хона ҳаст?» «Не, нестанд. саҳар душанбе рафтанд. ҳолиам наомаданд. намедонед кай бармегардад?» «Бо мошин рафтанд. то бегоҳ меоянд. шумо ҳамсари азим ҳастед?» «Бале», гуфт зани ҷавон ва шармгинона сарашро поин андохт. «ба ман як пиёла об медиҳед?» «гузашта шинед, ман ҳозир об меорам». ӯ ба кати чӯбине ишора кард, ки палосу якандоз ва якчанд
лӯла болиш дошт ва ҷӯйборе ки кӯдакҳо дар он оббозӣ мекарданд аз зери ҳамин кат мегузашт. хона пастаку қадимӣ, аммо ҳавлӣ хеле бузург буд. як бахши ҳотаи бузург кишти полезӣ дошт ки дар ин гармии тоқатфарсо аз беҳолӣ сарбазер афканда ё рӯи ҳамдигар мехобиданд. регулои канори дигари ҳота қолабҳои чӯбин ва теппаи хиштҳои навсохта ба ин далолат мекард ки соҳибхона дар пайи сохтмони хонаи ҷадид аст. дар лаби кат амонат нишастам. кӣ бошад ин азим? ба хоҳари ман чӣ муносибат дорад? се хоҳари модарам дар Душанбе зиндагӣ мекарданд ва як хоҳару ду додараш дар хонаи падарияшон дар ноҳия. чеҳраҳои онҳоро хира ёд дорам. ҳар яке ба гунаи шабеҳи модарам буданд, аммо касеро бо исми Азим ёдам намеомад. хонуми хона дар як даст косаи об ва дар дасти дигар дастархони бузург дар зинаҳои нимаободи хонаи қадимӣ кафшҳояшро ба сахтӣ пайдо кард. даст пеши бар обро ба ман дод ва мехост дастархон боз кунад. дастархоне дар кор нест, обро менӯшаму меравам. зани ҷавон бо дудилагӣ ду қадам дуртар рафт. ин дам мошине дар кӯча буғ зад ва зан дастпоча шуд. Азим омад, гуфту ба сӯи хона шитофт. ман ҳам нохудогоҳ аз ҷой бархостам. марди қоматбаланде аз дар ворид шуд ки салобату сиёсаташ ба ҷисми лоғараш созгор набуд. аввал ба ман нигоҳ кард ва баъд ба ҳамсараш ки аз саросемагӣ пояш ба пои дигараш печиду як кафшаш ба гӯшае парид. дар ҳоле ки нигоҳаш ҳанӯз ҳам ҳамсарашро таъқиб мекард, 4 ангуштро барои салом ба сӯям дароз кард. салому алайкум. нағзи меҳмон? салом. мо дар рӯ ба рӯи ҳам қарор гирифтем. мехостам ба ёд биёрам ки ӯро дар ҷое дидаам. агар хато накунам 20 сол аз ҳамсараш бузург буд. бо модели мӯи кӯтоҳ ва пироҳани варзишӣ саъй мекард ҷавон намудор шавад, аммо он чӣ синни воқеияташро ошкор мекард, чашмони дар тӯри ожанг дармондааш буданд. дуруст мегӯянд ки чашму даст пеш аз узвҳои дигари инсон пир мешаванд. азимро бори аввал медидам. бешин меҳмон, гуфт ӯ ва дар гӯшаи дигари кат дар муқобили ман нишаст. худатро нашинохтам. аз хешӯи сарвиноз мешавӣ? пурсид бо шубҳа ва ба тарафи дари хона ишора кард ки лаҳзаи пеш ҳамсари ҷавонаш дар паси он монанди оҳуи рамида нопадид шуд. шаку тардид дар чеҳрааш бурӯз мекард ва сураташ ранг мебурду ранг меовард. эҳтимол бартарии ҳамсари ҷавон ва зебояшро бар солҳои рафтаи умри худ дарк мекард ки аз дидани як марди ҷавон дар паҳлӯи ӯ бисёр нороҳат буд. акай азим, ман ҳамсари шуморо намешиносам. ба шумо кор дорам. лабони фишурдаи Азим каме нармтар шуд. хост чизе бипурсад, аммо садои гиряи ҷонхароши кӯдакро ки аз дохили хонаи қадимӣ ба гӯш мерасид, шуниду парешонхотир шуд. чизе гуфти дудар? дуруст нашунидам. гуфтӣ ба ман кор дорӣ? қарор буд ин саҳар бо акаи Саидалӣ мулоқот кунед, аммо наомадед. дар хона кӯдаки навзод дорем. тамоми шаб дар таб месӯхт. модараш парастор аст, аммо натавонист табашро поён биёрад. саҳар аз пайи духтуру доруву дармон шудам. мулоқот аз ёдам рафт. бегоҳ рафтам наздаш. мошинаш дар тавқифгоҳ буд, аммо гуфтанд ки куҷое рафтааст. исми ман Фарҳод аст, додари Маҳноз ва бародари Гулнозу Шаҳноз. чанд рӯз боз ба дунболи хоҳаронам мегардам, аммо ин гор дуд шуданду бо осмон рафтанд ки радди пои онҳоро намеёбам. шумораи шуморо аз акаи Саидалӣ гирифтам. гуфт 13-14 сол пеш хонаи моро аз шумо харидааст. ба ин тартиб шумо охирин нафаре ҳастед ки хоҳарони маро дидаед. ман ба он хона коре надорам. мехоҳам хоҳаронамро пайдо кунам. даҳони Азим аз ҳайрат боз шуд. ӯ бо чашмони кушодшуда ба ман гул мезад ва ҳарфе аз забонаш берун намеомад. ин гор лол шуда буд. шунавандаҳои азиз, идомаро дар қисмати дигар хоҳед шунид.